илтимос хоҳарҷоно, илтимос апаҷоно, илтимос холаҷоно, илтимос модаро, мана хуб гӯш кунед ва ҳамин суханои мана дар мағзи сартон ҷо кунед. кадом нафароятон ки ба хонаи Аллоҳ омаданен, ҳаҷи умра карданен ё ҳаҷи фарзӣ омаданен, бемаҳрамотон набиёен. шавҳаротон қати биёен, бародаротон қати биёен, ё падартон қати биёен, ё ки амактон қати биёен, тағотон қати биёен, хулоса як вористон қати биёен. якумш гуноҳай, дуруст нест. дуюмш мебиёен дар иҷа хитон тоқа азоб мекашен. иҷа ҷой ҳаст, ина нигоҳ ку, одама нигоҳ ку. ҳози мо дар рӯи роста мостем павайнес поёна диден, одама диден чанд хоҳ бовар кунед, хоҳ не хоҳарҷоно, апаҷоно, очаҷоно, иҷа ҷои тоқабиёи шумо нест. иҷа да ҳар як гирги гушна шиштагиае. бовар кунед ай дастшон ҳамаи кор мебиёд. баъд иҷа талпа беҳад бисёрае. азоб мекашен хитон тоқа. аз ҷати дини муқаддаси исломам дуруст нестай бемаҳрам омадан. мана дуруст фаҳме, бо хафа нашед, нага Исмоил гумони бад кардестай хелу хеле. ҳар чизе ки ман мебинаму, ҳар чизе ки ҳаст, ман ҳамун чиза гуфтестам то. худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. ҳамин роҳбаладо, ҳамин гапоро бояд шумо гап занед. ширкатое ки ҳаҷ мебиёрен ҳоҷиёра, пешакӣ гӯеншон. пеш аз оне ки ягон занак зангтон мезана, ягон апашка, ягон хола, ягон модар зангтон мезана, ё ягон бародар занг мезана, мега очама ҳаҷро мекунам, хел фаҳмоненшон шумо ки бемаҳрам мумкин нест. мебиё иҷа азоб мекаша, и хелу хел ҳамаша фаҳмонед. барои 2 сум пул кор кунем гуфта сразу мегин ҳо меша биё туғурия биё инҷа чи хелу хели ҳар чи мегин, баъд мехеза ӯ бечора мебиё азоб мекаша даиҷа. накунен ҳамин кора. ҳамин коре кунен ки мега о на сих сӯзаву на кабоб ку. ҳо кор кунен, барои зиндагитон кор кунен, вале як хеле кор кунен ки мардум даст ҷабр нашавад, зулм нашавад, гуноҳ нагиранд. омад умра анҷом дод, ба ҷои савоб гирифтан гуноҳ нагира наравад қатиш. шумо худтон мисол хубтар медонен ин чиза. агар ҳамин совети мана гирифтан хоҳен, модаро, хоҳаро, апо, аввал шароити зиндагитона бинен. аввал шароити зиндагитона бинен. шароитон тенҷ боша, зиндагитон хубай. ягон фарзандтон ягон чи да нуждатса надорад. зиндагии фарзандотон хуб рафтестай. ҳама тарафа бинен, нигоҳ кунен, духтаротон, фарзандотон ҳамаша бинен ки шароитошон чӣ хела. агар тенҷ боша ҳамашон, баъд метонен қати шавҳартон якҷоя билет гирен, биёен, умра кунен, гӯвем зиёрат кунен ҷойҳои муқаддаса, гарден равен ба. агар шавҳаротон боша, ҳамроҳи ягон бародартон ё ҳамроҳи фарзандтон, амра хуб фарзандотона, ягон фарзанди калонитона гирен, қати тонхезен биёен. биёен умра кунен, хушрӯя гарден равен. бе ташвишак. ё ин ки мисол тағорам меша биёя, ё падаротон меша биёя. хулоса умуман бемаҳрам набиёен. бемаҳрам набиёен. кадом нафарое ки моҳи сентябрда ҳаҷи умра анҷом доданен, рақамҳои телефони Рамазонтура, ширкати Рамазонтура дар рӯи экран мондагиам. рӯзи 18 ва рӯзи 25 рейс ҳастай. хоб нархшон $1300, 2 вақт хӯрока дар Мадина ва 2 вақт хӯрока дар Макка. гостиницаҳо дар Мадина дар рӯпарӯи масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, пешш дам наздикака, ва дар Масҷидулҳарам боша иҷарам наздика 2 минут раҳай, автобус бепула ҳами даҳани дари гостиница мегира, ай и тарафи туннел моем, ау тарафи туннел Масҷидулҳарам 2 минута мерава. ман дар видеои пешинам мисол вақти рафтани автобуса нишон додагиам ҳамаша. кадомоитон ки ҳаҷи умра омаданен,
خوب мана гӯш кинен, пешакӣ хонен, тайёр шавен, омода шавен. Дар ки ҷо чӣ хел дуо хондан дар кору, чӣ хел умра кардан дар кору, чӣ хел тавоф кардан дар кору, савоби умра мисол чанд қай, савоби тавоф чанд қай. Дар масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ гуна намоз хондан дар кораю, чанд савоб дора намозхонию, чӣ гуна салом фиристодан дар кораю. Ҳамин чизоро хонен, пешакӣ тайёр шавен, ба биёен. Бачакҳои ёш, илтимос, падару модаротонро як бора сюрприз накунен. Як ҳафта ду ҳафта пешакӣ сюрпризшон кунен, шитоби тайёр шаванд, то омаданшона хонанд, ягон чи ёд гиранд. Як китобчакҳои роҳнамо ҳастай барои ҳаҷ, аввай ӯро барен тиешон хонанд. Ё ки ҳам телефонода ҳастай, ҳамаш нависондагӣ телефонода кушоен тиешон хонанд, тайёр шаванд. Ман ба фоидаи шумо мегӯм, шитоби иҷа биёен, азоб накашен. Иҷа ҳамин роҳбаланд, любой роҳбаланд, любой ширкат, фарқ надорад кадом ширкат хати мебиёед. Шумо ҳамун рӯзи якум дар Мадина бошед, мебара масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, мебара салом, тарзи салом доданро нишонтон метиҳад, салом метиҳен, равза медуроратон мисол. Ана баъд як рӯзи дига экскурсия масҷиди Қуббо, масҷиди Қиблатайн, кӯҳи Уҳуд, мақсад қабристони Уҳуд, ана масҷиди Хандак, боғи хурмо мебарантон. Тамом. Дига хитон мерен, намозтонро мехонен, мебиёен, мерен тоату ибодат карда омадан мегирен. Дар Маккарам боша ҳамин хел. Рӯзи якум мебиёрантон, мерен умра мекунен, тавоф мекунен, мебиёен, мисол гаснисара нишонтон метаҳад. Як рӯзи дига экскурсия мебарантон гирди Макка, ина Ҷабалу Нур, Ҷабалу Сар, хоб боғи хурмо мерен, бо ина чи Арафот мерен, Муздалифа мерен, хоб ба ҳамун пеши Мино мегзарен, унҷара бо як рӯзи дига Тоиф мебарантон, Тоифа мерен, саёҳат мекунен. Тамом. Дига рӯзош хитон мерен Масҷидул Ҳарам, тавоф мекунен, намоз мехонен, мегарден, мебиёен. Барои ҳамиқа мегӯм ки пешакӣ хонен, тайёр шавен, омода шавен, баъд биёен. Ихе хитон тоқа набиёен ки азоб мекашен.